салом алейкум дӯстон, дар ин видео кӯтоҳ карда мефаҳмонам ки приложение аминро чӣ хел правилно установка кунем, то ки штраф нахӯрем ва патента получат кунем ва одамое ки iPhone доранд бояд чӣ кор кунанд. барои чӣ штраф кардесанд? бисёри бародарои тоҷик ин приложение аминро просто скачат кардагиянд тамом. ира тоқа скачат не, ира скачат мекунӣ, ира регистратсия мекунӣ. чӣ хел приложениеро скачат кунем? приложение Рустом метавонем ки скачат кунем ва тавассути карта иностранный гражданин метавонем ки регистратсия кунем. агар ки ин набоша, метавонем ки ира ай сахрава ай ҷое ки патентро метиҳанд ай ҳамунҷа ира дастрас кунем. агар ки ин вариант ҳам нашид, метавонем ки ба базаи паспортон яъне полностью бе ягон хатогӣ ҳамаша добавит карда вай приложениеро истифода барем. программаи амина тоқа барои нафарони талабдора ки фақат ба патент кор мекунанд. барои кӯдако, барои студентҳо ва барои нафароне ки гост мебиёянд барои ваё тааллуқ надорад. барои ваё фақат регистратсия ки чӣ хел пешвақт мекардем ҳама хел регистратсия мекунем. ва барои студентҳо барои дигар гостиҳо боша аз соли 2026 сентябри оянда боша ин чиз аниқ мешавад ки оё барои ваёра ҷорӣ мекунанд ё не. барои установка кардани приложение амина дохили программаи Рустом мешавем. дар поиск боша амина нависонда поиск метиҳем. приложение аминаро установка мекунем ва дохили программаи амина мешавем. дар ҷо боша кнопкаи авторизатсия ҳастае ки дуюм кнопкаро зер мекунем ва барои мо QR-код мекушояд. барои QR-код кушодан пеш аз ҳамаи настройкаҳоро разрешит метиҳем. баъдан ҳамун карта иностранный гражданинмона сканер мекунем. баъди сканер кардан дар оҷа боша ҷое ки мо зиндагӣ мекунем ҳамро полностью нависонда ва кнопкаи готова зер мекунем. ва нафарое ки iPhone дорен, приложение амина программае ҳастае ки дар куҷо будантонад местоположение шуморо полностью медонад ки шумо дар куҷо қарор доред. ва iPhone боша ин телефоне ҳастае ки ин программаҳоро қабул намекунад ва ягон кас ҳам ин телефонро взлом карда наметавонад. тавсияи мо барои шумо ҳамие ки одамое ки iPhone дорен, барои шумо ба монанди ин телефонҳои арзоне ки аз 4500 рубл то 6000 рубл сар мешаванд, як таим телефонҳо қатид мегирӣ, мегардонӣ ва программаи аминаро дар ҳамин установка мекунӣ. хубии телефонҳо дар ие ки телефонҳо ҳам арзона, ягон чизи дигар расход намекунӣ, дар дохили комплект чӣ боша ҳама чиза дорад. барои маълумоти бештар дар бораи нархномаи телефонҳо, рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки бемалол занг занед. операторро бошанд дар муддати кӯтоҳ ба шумо оперативни ҷавоб хоҳанд дод.